пеш аз навора тамошо кардан як лайк бизанед ва ҳамин навора тамоми блогерҳо метавонед ки падилит кинед, сабшества бизанед, фарқ надорад блогери калони майдаен, ҳаматон дилтимос ҳамин видеора навора паҳм кинед, то ки ҳамин бачара тезтар биёванд дар ҷоя чӣ кор мекунад ва дар чӣ аҳволае. Шояд худат агар ки дидеста бошӣ, номут Азизбек, агар ки худат дидеста бошӣ навора, рақамҳоро яканда занг бизан, бародарат барот масалан ғам мехӯрад ки куҷо шидӣ, азиз падару модарат метавонӣ ки дар алоқа биёӣ. Аммо агар ки гум шуда бошӣ, шахсоне ки дидаинша дар ягон ҷо ё ки маълумот доред, инамин рақамҳои бародарша занг бизанед ва гап занед ки дар куҷоя. ҳозир мегум инами и суратши ҳамияе, ишам сурати ҳамияе. ҳозир мегум ном, фамилияша ва соли таваллудша гӯш кинед бародаро. Деҳқонов Азизбек Абдухалил 05/08/2001 соли таваллудш. Дар бозори Фудсити бародаро гум шудагай. Дар ҳамон бозори Фудсити кор мекардай, дар ҳамонҷа гум шудай. Яъне дар бозори Фудсити дар Москваи ошинаи ҳамонҷада кор мекардай, ҳамонҷа гум шудай намеомадша. Агар шахсоне ки маълумот доред, рақамҳои экран, номерои бародарша метавонед занг бизанед, агар ки ягон маълумот доред, гап занед. Ва ҳамин навора бародаро кадоме мебина дар имо, ватсап, падилит шикнед бародаро навор паҳм шава, шояд ба паҳм кардаи шумо сабаб мешава, аввалаш худо шояд тезтар биёмаша. Агар ки Азизбек ту худат шояд ба ҷо шидагӣ, хай иҷа ҳички гуфта наметавонад. Агар ту видеои моро дидӣ, ҳатман дар бародарат занг бизан, аз аҳволи худат бохабар кун мардума, ташвиш наёр. Яъне падару модарат барот ғам мехӯрад. Агар ки худат специально ба ҷо шуда бошӣ, аммо хай иҷада ҳички ҳичи гуфта наметавонад. Аммо аз шахсоне ки медонанд дар бораш ё ки куҷо дай, чӣ кор мекунад, як бор дига такрор мекунам, гӯш кинем бародаро. Деҳқонов Азизбек Абдухалил 05/08/2001 соли таваллудш. Дар бозори Фудсити гум шудагай бародаро. Дар бозори Фудсити ки гум шуда боша, ин значит дар Москвае ошноида. Шояд шахсоне ки дар ҳамонҷа кор мекунад мешиносенша. Шояд ягон маълумот шумо доред. Шумо метавонед ки дар рақамҳои экран занг бизанед дар бародараш ва гап занед ки дар куҷоае, дар чӣ аҳволае, агар ягон маълумот медонед. Агар ягон маълумот наметонед, навора фақат паҳм кинед, падилит кинед дар имо, ватсап, тезтар биёмаша. Рохи худованд ҳамотон нигаҳбон боша. Лайк монед, фикротона бинависед ва навора паҳм кинед ки тезтар паҳм шава ва чанд бисёр одам тамошо кард, ҳамон шанс мешава ки тезтар меёбем ҳамин бачара.